дар вилояти суғд пневмония ё худ бемориҳои роҳи нафас байни кӯдакон зиёд шудааст. Сардии ҳавои чандрӯзи охир шӯъбаи бемориҳои роҳи нафас, шуш ва бодигарми беморхонаи клиникавии бачагонии вилояти суғдро аз беморон пур кард. Мудири шӯъба Фарҳод Икромов мегӯяд, ки бештари беморон кӯдакони синни аз 2 то 5 сола буда, бемориҳои шадиди роҳи нафас низ асосан байни ин тоифаи кӯдакон ба қайд гирифта шудааст. Айни замон аз 30 нафар беморони дар шӯъба бистарӣ шуда, 22 нафарашро кӯдакони то синни 5 сола ташкил медиҳад. дар шӯъбаи мо ки ба 30 кат ҷудо шудааст барои расондани кӯмаки тиббӣ ба кӯдакҳои бемор ки аз синни 2 сола то 18 сола бо бемориҳои шадиди роҳи нафас таъмин мекунем и табобати бемориҳоро мегузаронем. дар айни ҳол дар шӯъба 30 нафар беморони кӯдакон аз синни 2 сола боло бо бемориҳои шадиди роҳи нафас, бронхитҳо ва илтиҳоби шуш табобат гирифта истодаанд. духтурони беморхонаи бачагона гуфтанд, ки аксари волидон ҳангоми пайдо шудани нишонаҳои аввали беморӣ дар кӯдак саривақт ба духтур муроҷиат намекунанд. Аз ин сабаб табобати кӯдакони ба бемориҳои роҳи нафас гирифтор шуда ҳам дурудароз мешавад. Зеро ҳангоми муроҷиат аллакай дар кӯдак нишонаҳои хатарнок ба монанди баланд шудани ҳарорати бадан, бемадорӣ ва беиштиҳоӣ дида мешавад, ки боиси тӯл кашидани табобат мегардад. бисёртар муроҷиат намуди беморон дар ҳолати вазмин ба назар мерасад. ин аз он вобаста ки дар хона бо худтабобатӣ машғул мешаванд ва аз ин сабаб кӯдакон ба ҳолати вазмин гирифтор шуда баъд ба беморхонаи мо муроҷиат мекунанд. боз аз фурсати муносиб истифода бурда ман мегуфтам, ки ҳангоми пайдошавии нишонаҳои хатарнок, баландшавии ҳарорат, бемадорӣ, беиштиҳогӣ, дард, дарҳол ба табибон бояд муроҷиат кунанд. Шаҳодат Юнусова сокини шаҳри Хуҷанд аст. Наздик 1 ҳафта мешавад, ки ҳамроҳи набераи 3 солааш дар шӯъбаи бемориҳои роҳи нафас, шуш ва бодигарми беморхонаи клиникавии бачагонаи вилояти суғд бистарӣ мебошад. Мегӯяд, ки наберааш чанд рӯзи охир сулфаи кӯтоҳ дошт. Дору дода дар хона табобат карданд, аммо вазъи саломатиаш вазнинтар шуд. Баъдан маҷбур шуданд, ки ба духтур муроҷиат кунанд. роҳи нафасаш вай мешуд, сулфаш бисёр буд. ҳозир анча беҳтар наст. не таф не нақс ҳозир. хона бу 2 ҳафта нашуд, баъд овардим. барои чӣ саривақт муроҷиат мекардед? хона ба лечение гирифтан нашуд. гирон омадем. байни кӯдакони дар шӯъба бистарӣ шуда дубора ба табобат фаро гирифта шудагон ҳам ҳастанд. волидайни кӯдакон мегӯянд, ки соли ҷорӣ фарзандашон аллакай бори дуюм дар беморхона бистарӣ шуд. раҳбар Ҳакимова низ сокини шаҳри Хуҷанд буда, набераи 3.5 солааш ҳоло дар шӯъбаи бемориҳои роҳи нафас, шуш ва бодигарми беморхонаи бачагона бистарӣ аст. мегӯяд, ки моҳи апрели соли ҷорӣ ба бемории пневмония ё худ илтиҳоби шуш гирифтор шуда табобат гирифт. ҳоло бошад баъди 7 моҳ ин беморӣ дар кӯдак боз авҷ гирифт. این پنیمونیا شده بود. ماه اپریل آمدیم، اینا بهتری شد. حاضر با کمک شما زدگی، حاضر من 3 سال 7 ماه است. حاضر همیشه و صحت سلامت است. باغچه میرن کردستان 16 حاضر کن نمیرن. бино ба иттилои духтурон, танҳо давоми 9 моҳи соли ҷорӣ беш аз 900 нафар кӯдакони аз 2 сола боло дар шӯъбаи бемориҳои роҳи нафас, шуш ва бодигарми беморхонаи клиникавии бачагонии вилояти суғд муроҷиат намуда табобат гирифтанд. таҳлилҳои табибон нишон дод, ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта наздик 100 нафар зиёд мебошад. сабаби зиёд шудани бемориҳои шадиди роҳи нафас байни кӯдаконро табибон ба сард шудани ҳарорати ҳаво ва хуруҷи бемориҳои мавсимӣ вобаста мекунанд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.